Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор ман мехоҳам шумода распродажа нишон диҳам баъзе чизо арзон шудагиян дар бозори Корвон тарафи Тиллобозор 7-ум дарвоза нолливой ряд. Доставкаам доранд, ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Баъд интернет магазинам доранд духтаро. Марамат. Инами ваё 700 сом 650 сомон будан плашои кожа бори турецкий ҳозир бошад аксия рафтестай 500 сомонӣ. Марҳамат, бинен чиха хушрӯча тоза бори турки. Каседа дар кораи духтарако метавонед нависен шона шумода доставкара мефаҳмонанд. Хоҳен омада ай пеш бинен борора. Беҳад хушрӯай. Ана баъдан киртои новинка омадагиай. На киртошона бинен чиха хушрӯ. И 500-450 сомонда метиан Лейла, фирмаи Лейла. Мана сафед намешидай и пайна мемондай духтарако. Хушрӯ, кирта хушрӯ духтагиай духтаро. Стилиш баъд бо ҳаста иҷада бози ман нишон метиям. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёранд метиан. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар иҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ҳозир ман мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат, навис дута иха гирифтани шонтен ма киртора нишонтим. Иқа духтарои кирто хушрӯ рӯто напушонен. Мана тамошо бино 500-450 сомонӣ метиан. Мана ин моделшам ҳастай. Беҳад киртакои хушрӯ. Рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Хоҳишмандо метавонанд ки нависеншона шумода бо сурат мепартоянд. Агар ки мисол набурда хушрӯ надида бошен. Беҳад хушрӯай гулошон. Мана интихобшон хеле ва хеле зиёдай. Киртора бинен охи ҳамаш хушрӯ. Медонам ки занҳои мо хеле киртора дӯст медоранд. Ина духтаро метавонанд ки омада аз анами бозори Корвон аминоро харидорӣ кунен. Иша бинен бой. Беҳад рангошон бисёрай. Гулакҳои хушрӯ доранд. Ҳамаш гулош хушрӯай. Инаи сиёҳ дора. Аҷоибак. Ана ишам манахе сангчадор. Қисми поёншам санг дора. Мана сангои фасон. Ишам ҳамин нарх духтаро 500-450 сомонда метиан. Размеро ҳаст. Духтаро анаи киртора ҳозир беҳад бисёр харидестиян. Хит продажгӯ мешава. Аз ин сета расветка дора бинен. Коричневиам ҳастай. Сиёҳ, сабз ва коричневӣ. Нархҳои ино 280 буд, ҳозир 250 сомонӣ додестиян. Мана бинен чиха хушрӯан. Размер дора. Марҳамат, метавонен омада ай пеш бинен. Хоҳен доставка мекунанд. Доставкаям доранд. Беҳад киртакои фасон. Ба духтарои инаи кирто арзон шудагиян. Ино пеш қимат будан, ҳозир 140 сомонӣ. Марҳамат, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависеншона иҷада ҳозир чанд гулай. Дига гулошам нишонтен. Ина гулакҳои хушрӯ доранд. Ина иш мада маҳқул шуд гулош. Мана духтаро
фасон иша бинен бо малин бишам хушру 140 сомон штагай мана аз ин нам ҳаста ина хеле гилам дора духтарако размеро ҳастан метавонен ки бо нависеншона шумода мефаҳмонам мана 140 сомон баъд бо ҳастай аз ана ин модело ин модело чанд сомон ана ин моделош 180 сомон будай ям расветка дорам тамошобино аз инам ҳамаи расветкоҳо ҳастай аз 180 сомонам инчунин духтаро куртои дубай агар дар кор боша куртои дубайст кам дар ин нуқтаи савдо шумо метавонед ки пайдо кунед ина марҳамат куртои дубайшон дар бораи нархошон метавонед аз худи соҳибкор пурсен рақамошон ҳаст дар рӯи экран як бор дигар такрор мекунем бозори коргунаиҷа тарафи тилобозор 7-12 нолливой қатор мана баъд ин халато ҳамаи халаторо якдутша мефурорен чандия нархошон 300 сомони халати хушругиша бинен духтаро мана қисми қафошам нишон тиен бинен чихе хушрувай капюшондор анам хе украшения дора якча нишон тием дигароша бинен расветкоша мана қафоша гардонен ина духтаро қафош диден аҷоиб хушру нархаш 300 сомон мана расветкоҳо бардови дора сиё дора чомнасини дора оям ами нархан чомнасиниёш бошад духтаро як чафрорен 500 сомон туркияй мана ана ино турецки 500 сомон халатои дарози хушру аз яй қафошам нишон метим мана қафош диде турецки тоза и 500 сомон тамошобино иҷада халатои турецки бисёр доранд мана халатои кӯтоҳшам доранд нархои наму калто ай чанд сом сар меша аз 350 сомон халати туркӣ шумо метавонед ки харидорӣ кунед ҳам майда ҳам балишмерка доранд ҳам маламерка доранд ҳамаи размеро ҳастай баъд иҷада бо инаи киртако ино чанданд 180 сомона ҳамхе киртакои гулмайдаи хушру ягонша мегире нишон метиен озил хтаро ма чӣ мекунам иёра не не паплиниян чиянҳо анами халат ина иёра бинен охиқа хушруан иё нархш чанда 180 сомон будай материалш ичи бошад турецкая материалш туркӣ 180 сомон сабу как духтаро ман материалошон ранги паплинои белмандояй хулоса духтарако биёен иҷада бор бисёрай ҳиҷоб халат ҳамаи борошона ҳози арзон карда пешниҳод кардастиян ҳамаи нархҳоро арзон кардагиян ина чизе ки дар кортон боша скриншот карда партоен шумода нархҳоро мефаҳмонанд ана баъд ини двойкора арзон кардиян нархошон чанд 350 сомони 250 сомони ина двойка ана баъд бо ҳаст иҷада курткачаҳои беостин инора чанд кадем чанд ина иёра 220 сомони 250 будан ҳозир 220 шидагай качествои нақс марамат мех доранд метавонен омада бо худтон як бор ай пеш бинен бурора беҳад буракҳои нағз доранд ана интихобшон хеле ва хеле зиёдай